ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бод. имрӯза видеои мо чӣ хеле ки мебинед дар бораи ҳамин либосое ки доставка мешаванд ва борои Бишкекан дар ҳамин бора мешава. Видео марҳамат тамошо кунед. Ҳамин намуд тройка, туника дора, безрукавка, баъд брук. Сета чиз дора, 1700 рубл. ёдовар мешавам ки ҳамин боро ҳамаш дар Москваянд ва касое ки харидорӣ кардан мехоҳанд метавонанд ки ба ҳамин рақамое ки дар рӯи экран ҳаст шумо занг зада тавассути WhatsApp ё имо шумо занг зада бо пурратар маълумот бигиреду дархост кунед. Дар муддати хеле кӯтоҳ ба шумо мерасонанд. касоне ки дар Москваянд хичон метавонанд ки омада аз худи ҳамин фурӯшанда аз дасташ гиред ҳамин чизоро харидорӣ кунед. ана марҳамат дигаре чизе ки ман нишон медиҳам, ин халат ҳамроҳи почаш 1200 рубл. брукаш сиёҳай, халат вилюрай, бинед вилюри тоза, вишивка задагӣ, пешаш ҳамхе размерош ҳаст. бо чӣ саволе доред аз худи фурӯшанда пурсед дӯстони азиз. фурӯшанда тоҷикай. бисёр вақте ман ҳамин борое ки дар Москва реклама мекунам, баъдан бисёр савол мешава ки ҳамин фурӯшандаш тоҷикай, русай. тамошобинони азиз, ба ҳазур занг занед, пурсон шавед чизе ки мехоҳед. фурӯшанда тоҷикай. на марҳамат. як намуд куртае ки ман мехоҳам нишон диҳам, ҳамин намуд ваяй куртапоча бинед вилюрай иям баъд вай дора. пеш замок киса дора. духча бинед бисёр ҳам сифати хуб кати духтагиянд. марҳамат 1200 рубл нархи ҳамин куртапоча. дар бораи размерош ва дигар саволот шумо метавонед ба худи янами фурӯшанда нависед, ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳанд. қафош духташам хеле омадагиай. курта дарози бад нест, аз зону поён меиста. ози ҳами ҳамачи ҳами вай дамонанд бромадагиай. вилвет дамонанд бромадагиай. ҳами корвондай ҳам дӯстони азиз. ҳами куртарам бинед худаш вилюрай вале гулуш гули вилветай. нусхаш ранги меги материалаш вилвет боша. чизи дигаре ки ман мехоҳам шумода пешниҳод кунам, ҳамин намуд ваяй чӣ гум худи меган ира ҳамихе 1300 рубл. ғафси хушрӯ спортивный стил. шумо метавонед бо брук ё ин ки лосина ина пӯшед дӯстони азиз. дарози хушрӯвае размерош ҳаст. ранг шабинед бардови цвет дора, бо дигар рангошам дар заказ кардаги ҳастанд. дар раҳай мебиёя ба наздикӣ. иҷада бо куртои дароз аст дӯстони азиз. бори навда ҳамин намуд куртои бамбуки 1000 рублӣ. ғафсаки хушрӯ размерошон то размери 60 будай, яъне большимеркаян. киса дора, духтушанамхе пешаш тугма. ана ин ҳамуд дӯстони азиз вая мехоҳам шумода нишон диҳам. двойкара спорт стил брукушкати бисёрам хушрӯвай, рангшам хушрӯ 1500 рубл. иям сифаташ нағзай. марҳамат тамошо кунед. касое ки харидорӣ кардан мехоҳанд нависед бо пурратар чӣ маълумоте ки шумо мехоҳед дар ҳамин рақамое ки дар рӯи экран аст. дар ҳамин рақамо нависед дар WhatsApp ё ин ки мо ба шумо ҷавоб мегардонанд. пурратар маълумотша аз фурӯшанда гиред. пешаш замокай бинед. баъд ҳамин материалаш нағзай ки пат намезана. ази бо ози ба наздикӣ мешавад дигар рангош бори навда. ана ин намуд
халата ҳамроҳи почаш мехоҳам шумода нишон диҳам. иам бамбукай рангаш бисёр ранги хушрӯ на марҳамат замокатяй айзону камакак поёнтар меиста. Нархаш 1000 рубл. иам ба наздикӣ ҳар хела рангош меоя. ҳозирашта фақат аминай амхе ороду даштагиай бамбуки мулоими хушрӯвай материалаш на марҳамат дар масъалаи размеру дигараш бо ами соҳибиш кати гапзанон кунед. як намуди дигар халат астай дӯстони азиз коричневӣ пешош сангчаккорӣ кадагиай худаш материалаш велюрай капюшон кати марҳамат тамошо кунед. халату бурюк бисёрам хушрӯ 1300 рублай иш наздик бо нишон метиҳем то ин ки хушрӯтар тамошо карда бинед. и борора ҳамаша аз завод овардагиян ва бо нархи арзонтарай. тамошобинони азиз ман мехоҳам ози якчанд анамин сатрову румолора шумода пешниҳод кунам. и боро рӯзои наздик омада мераса шумо метавонед ки ҳамаи анамин шарфу ҳамаи анамин румолу дигарора бо нархи 550 рублӣ харидорӣ кунед. шумода дар муддати хеле кӯтоҳ равон мекунанд зеро ки бор худаш дар Москваяй. ва чӣ хеле ки медонед бисёре аз анамин одамоне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд дар худи Русия қарор доранд. барои ҳавай тавассути почтаи Россия дар муддати аз 2 то 4 рӯза рафта мераса. марҳамат бинед чӣ хел чизои хушрӯ 550 рублӣ кадомеше ки ба шумо писанд аст метавонед дар анами рақамое ки дар рӯи экранай нависед заказ кунед ва рӯзҳои наздик соҳиби анамин намуд рӯймолу шарфу дигар гардед. хулоса тамошобинони азиз иборои навай набинед бисёр вақт мара мепурсанд ки аз корвон нишон тедами чизора вале афсус ҳозир нест дар мо фурӯшдаи чизо дар бозор. барои ҳавай ҳама кӯшиш кардам ки дар Москва ами чизора пайдо карда пешниҳод кунам шумода. марҳамат ба ҳазур тамошо кунед. чанд намуд сатрои хушрӯ буда иҷада барои зимистон хавсаки нағз анаи фасоношам бинед анаи моделошам бисёр моделҳои хушрӯ рангош ҳар хелаяй. хулоса дӯстони азиз имрӯзаи видеои мо